дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ноябр рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар як шаҳри Русия омӯзиши забони тоҷикӣ роҳандозӣ шуд. ҳодисаи фоҷиабор дар Санкт-Петербург марги як муҳоҷири тоҷик таҳқиқ мешавад. сокинони Тоҷикистон чемпионати ҷаҳонии футбол 2022-ро ба таври мустақим тамошо мекунанд. сардӣ ва тармафароӣ дар Тоҷикистон, ҳушдор, тавсия ва тадбирҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон на ҳамчун мавҷудияти мансаби олии давлатӣ дар давлат, балки пеш аз ҳама арҷгузорӣ ба шахсияти барҷастаи таърихи навини миллати мост, ки бо меҳнату заҳматҳои шабонарӯзи моҳияти сиёсӣ, иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ ва фарҳангӣ ин мансаби давлатиро ба мо нишон доданд. ин нуктаро муовини раиси суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон Карим Каримзода бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор дошт. ба гуфтаи Каримзода қадру манзалати ин мансаб аз сидқан дӯст доштани ватану давлат, қаҳрамонӣ ва ҷонисориҳо ба хотири рушду таҳкими давлат ва миллат мебошад, ки ин амалҳо аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо собит гардиданд. ҳамин аст, ки меҳнати фидокорона, худшиносӣ, худогоҳӣ ва ҳуввияти баланди миллии президенти мо сабаби ба дараҷаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарфароз гардидани ин шахсияти таърихии сатҳи ҷаҳонӣ гардиданд. пешвои миллати мо ин мансаби олии давлатиро ба мактаби давлатдорӣ, тарбияи насли нави сиёсии давлат, ҳифзи манфиатҳои миллӣ, баландбардоштани эътибори байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон мубаддал намуданд, зикр намудааст Каримзода. нахуст эътимоди халқ ва баъдан эътимоди дигар қувваҳои сиёсии мамлакат ба ин институти давлатдорӣ қавӣ гардида, дар мамлакат фазои ором ва суботи бардавоми сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳанги волои ташкили ҳокимияти давлатӣ ва иштирок дар идоракунии давлат рӯи кор омад. халқ зери ливои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муттаҳид гардида, давлат зери роҳбарии президент барои бунёди ҷомеаи адолатпарвар ва давлати иҷтимоӣ, инчунин фаъолияти созандагию бунёдкорӣ, имконият ва шароити воқеӣ пайдо намудааст. фарзандони тоҷикони муқими Татористон ба омӯзиши алифбои забони тоҷикӣ шурӯъ карданд, хабар медиҳад шӯрои ҷамъиятӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. нахустин дарси забони тоҷикӣ дар хонаи дӯстии халқҳо бо ибтикори ташкилоти ҷамъиятии тоҷикони Татористон доир гардид. хонандагони мактаби якшанбегӣ фарзандони тоҷикони муқим ва муҳоҷирони шаҳри Қазон мебошанд, ки аксари онҳо дар мактабҳои миёнаи русӣ дар синфҳои ибтидоӣ таҳсил мекунанд. дар доираи ин дарс ба хонандагон дар бораи Тоҷикистон, рамзҳои давлатӣ ва алифбои забони тоҷикӣ маълумот пешниҳод мешавад. ҳадафи аслии ин мактаб ҳам пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи омӯзиши забони тоҷикӣ барои фарзандони тоҷикони бурунмарзӣ аст, омадааст дар хабарнома. акнун фарзандони тоҷикони муқим ва муҳоҷирони шаҳри Қазон имкон доранд, ки рӯзҳои якшанбе соати 16 дар хонаи дӯстии халқҳо забони тоҷикӣ омӯзанд. дар Санкт-Петербург як шаҳрванди 37-солаи Тоҷикистон бар асари афтидани сабади хишт ба сараш ҷон бохт, хабар медиҳад торномаи 78.ру. мақомоти дахлдор гуфтанд, ки ҳодиса дар наздикии хонаи рақами 7 дар кӯчаи Ладейнопольская рух додааст. ҷасади шаҳрванди Тоҷикистонро назди бинои истиқоматӣ сокинони маҳаллӣ диданд. пас аз ин шоҳидони айнӣ дар талоши наҷоти ин мард дарҳол мошини ёрии таъҷилӣ ва ҳамчунин маъмурони пулисро даъват карданд. муайян карда шуд, ки муҳоҷир коргари ёрирасон будааст ва бар асари зарбаи вазнин ба сараш ҷон додааст. маълум шуд, ки сабади хишт аз баландии ошёнаи 8 барои муҳоҷири тоҷик афтодааст. ӯ бар асари ҷароҳатҳои бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. дар ҳоли ҳозир мақомот тафтишотро идома медиҳад. дар бораи ҳуввияти фавтида ва омилони эҳтимолии ҷиноят то ҳол маълумоти дигар дастрас нест. дар ин бора Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. Тоҷикистон ҳуқуқи телевизионии пахши бозиҳои чемпионати ҷаҳонии футболро, ки аз 20 ноябр то 18 декабри соли ҷорӣ дар Қатар баргузор мегардад, ба даст овардааст, хабар медиҳад Амид Ховар. дӯстдорони футболи Тоҷикистон метавонанд бозиҳои чемпионатро тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол мустақим тамошо кунанд. бозиҳоро бо забони тоҷикӣ ҳайати рӯзноманигорони варзиш шарҳ медиҳанд. ёдовар мешавем, ки чемпионати 22-юми ҷаҳон дар 8 варзишгоҳи 5 шаҳри Қатар баргузор мегардад.
шабакаҳои варзиш ва футбол барои мухлисони футбол пеш аз оғози бозиҳо барномаҳои махсуси варзишӣ омода мекунанд. барномаҳо давоми 1 моҳ мустақим пахш мешаванд. гурӯҳи наворбардории ин шабакаҳо нақша дорад ки аз варзишгоҳҳои қатар робитаи мустақим ба роҳ монанд. дар ин бора амидховар иттилоъ медиҳад. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон аз 2 рӯзи сардӣ ва хатари тармафароӣ ҳушдор медиҳад. ҳамин тавр бино ба пешгӯи оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар санаҳои 16-18 ноябр дар қисмати ҷанубии қаторкӯҳи ҳисор эҳтимоли лағзиши тарма вуҷуд дорад. ҳамчунин дар ин рӯзҳо ҳавои сард пешбинӣ шудааст. дар ҳамин иртибот кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳрвандон даъват мекунад ки дар ин гуна рӯзҳо сафарҳои безарурияти худро бо роҳҳои кӯҳӣ маҳдуд кунанд. аз роҳандозии корҳои саҳро, чорвочаронӣ, омода кардани ҳезум, шикор ва ғайра худдорӣ намоянд. ҳамчунин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор барои ҳамаи касоне ки хонаҳои худро бо печҳои барқӣ гарм мекунанд ҳатмӣ гуфтааст. барои таъмини бехатарии ронандагон кумитаи ҳолатҳои фавқулодда постгоҳи сайёр ташкил кардааст. манбаъ афзудааст ки дигар роҳҳои кӯҳии кишвар низ аз ҷониби кормандони кумита ҳамроҳ бо намояндагони вазорати нақлиёт ва вазорати корҳои дохилӣ назорат карда мешаванд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.